ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Ози беҳад паплинои хушрӯ нусхои навинка омадагиай, материалошонам хушрӯвай ва сифатошонам беҳад нағза. Ина санги дизайн гулшабина чӣ хушрӯвай. Нархи 160 сомонай. Паплини дубайский меганша 160 сомон. Марҳамат гулш. Гули беҳтарин, санги дизайн аҷоибо. То охир набора тамошо кунед. Имрӯза видео ҳамаш ҳам хел новинкаҳо пешниҳод шудагиай. Умеддорам ки маххултон мешава. Доставка дорем, нависем. Ма доставкаро шумода мефаҳмонам. Занҳои азиз, пеш аз давом додани видеои имрӯза мехоҳам камакак дар бораи кор дар ширкати Атомӣ ба шумо маълумот диҳам. Ин ширкат аллакай беҳад байни занҳои мо машҳур шудагиай. Дар муддати 3 моҳе ки занҳои мо кору фаъолият карда истодаанд, линияи тоҷикии Атомӣ зиёда аз 3000 зани тоҷика ташкил мекунад ки аллакай онҳо маош мегиранд. Шумо низ метавонед ба ин команда якҷоя шида бо онҳо кору фаъолият кунед. дӯстони азиз, анамин рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастай, ба намин рақамҳо нависед. Хоҳари азиз ба шумо мефаҳмонад кора, командашонда роҳи омӯзиш, роҳи пешрафтана пурра карда осон мефаҳмонад. Ширкати Атомӣ маҳсулотош дорои сертификати халал ҳастай ва инчунин шумо аз званияҳо намеафтед. Дар ин компания шумо мисол хариди бисёр намекунед ва он ҳамаи он балое ки доред, ин балои шумо намесӯзад. барои аввал касе кор кардан мехоҳад, марҳамат, муваффақият ба шумо. ина тамошобинони азиз, инамиам новинкаяй 170 сомон. ин сангиш бисёри бад задагиай. барои амо 170. анози бо 160 сомонра ма шумода нишон метиҳам. марҳамат, метавонед ки чӣ кунед, интихоб кунед. инаи ранг шабина чӣ хел нежни хушрӯ. аҷоиб фасонш омадай духтарако. гулои люкс гуфти гапо. марҳамат. анамхе 160 сомонай. сангиш хамелеон, материалш пиллаги. паплини дубайский пиллаги. марҳамат духтарако, дер накунед. ина аз дур нишон дидем. замини медонед чӣ хеле ширчоияй. сафед нест. ина марҳамат тамошобино, ана гили ҷудогона омадагӣ ҳаст. ай гили калон доштем, нишон дода будам. ана бо ҳозир новинкаш омадай. иям нархиш 160 сомонай. марҳамат, хоҳишмандо метавонед ки дархост кунед. гили фасон. ана ин нусха бад нав омадагиай. пиёрушки баринай. марҳамат духтарако, заб зардакай. зарда хушрӯ мегиранд озиро. нархиш 160 сомонай донада. оптумда ино бо арзон мешава. дидед? дубайский. ина тамошобинони азиз, иям гули новинкай, гули зардаки хушрӯ. санги хамелеон. марҳамат, санги хамелеони хушрӯвай. блеск метиҳад. ина гулш. нархи ям 160 сомонай. гули хушрӯе ки ҳозир омадагиай ки ман мехоҳам шумода тавсия диҳам. фасони бадай анами 160 сомонай. гулш аҷоиб хушрӯакай. рангшам аз наздик фасонай. сангошон хамелеон задагӣ дизайн. ямами 160 сомон. 3 метрш. духтаракое ки оптум мегирен, ино бо арзон мешаванд шумода. амиглам фасонай. баъд и санг шаҳмиятед. ин нусхаи нав задагиай. ваяй сангои нав, нусхаи нав. паплиншам беҳад хушрӯ. нархиш 160 сомон. дер накунед духтарако. барои ид касе ки харидорӣ кардан мехоҳад, аз ҳозир анамхе паплинои фасона заказ кунед. ина духтаракое ки рангои сафеда нағз мебинед. ана ин нусхаи евростил омадай, ранги сафеда. марҳамат, санги хамелеон задагиай. дизайн хамелеонои тоза якум сортай. блескоша бинед. нархиш 160 сомонай. марҳамат духтарако, муллой макай. ана гули нави охирон духтарако. доингай бо зарди хушрӯ.
расветка надорад? Дора, саус дора, пагада мешавад. Бо расветкаш мебиёя. Ҳозирашта боша нами зардшастай, бинай чӣ хушрӯй. Нархи ямам хе 160 сомон дин намуд санг задагиай. Сангои фасони хамелеон. Марҳамат, бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ баст мешавад. Хайр, то наворҳои оянда саломат бошед.